ба муносибати таҷлили 5500 солагии Саразми Бостонӣ, 700 солагии Камоли Хуҷандӣ ва ҳамчунин пешгирии ҳодисаҳои номатлуб шомилшавӣ ба ҳизбу ҳаракатҳои экстремистиву террористӣ аз тарафи тамоми сохторҳои қудратӣ, мулоқоту конфронсҳо баргузор шуда корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ гузаронида шуда истодааст. маҳз ба ин хотир дар толори маркази фарҳанги шаҳри Хуҷанд мулоқот бо фаъолони ҷомеа доир гардид. Гавҳар Умарова, сармутахассиси шуъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳри Хуҷанд мулоқотро оғоз намуд. дар мулоқот меҳмонон аз мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд иштирок намуданд. Нарзулло Ахмедов, дотсенти донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон дар бораи пешгирии ҷиноятҳои муташаккилона сухан кард. ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ ҷумҳурии Тоҷикистон бо як қатор зуҳуротҳои иҷтимоии манфӣ номатлуб дучор кард, ки солҳои қаблӣ, яъне дар давоми иттиҳоди шӯравӣ, ин номдои ҷиноятҳо ҷой надошт. ҷиноятҳои муташаккилона фаромарзӣ, конвенсионӣ ҷиноятҳое мебошанд, ки қисмати зиёди ҷомеаи ҷаҳониро фаро гирифт. халқҳо, миллатҳоро зери таҳдид қарор дод. шомилшавии ҷавонон ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои тундгаро ин боиси гумроҳшавии онҳо мегардад. устуворӣ ва садоқати ҷавонон барои давлати навбунёд заминаи хуб мегузорад, вале шомил шудани бархе аз ҷавонон ба гурӯҳҳои тундрав ва даст задани онҳо ба ҷиноятҳо аҳли ҷомеаро ба ташвиш овардааст. ин ифодаи фаъолияти экстремистӣ мебошад, бо назардошти ҷой доштани хусумат, бадбинӣ, назари сиёсӣ, иҷтимоӣ, динӣ ва ғайру ҳокизо, ки мақсади асосии экстремистон ин ба таври зӯрӣ ба даст овардани ҳокимият. баромадкунандагон ҳар яке дар суханронияшон аз ин зуҳуроти манфии ҷомеа шомилшавӣ ба гурӯҳҳои тундрав ҳарф зада онро маҳкум намуданд. аз ҷавонон даъват ба амал овард, ки ҳамеша дар роҳи хидмат ба ватан устувор бошанд ва афкори вайрону тундгароиро ҳаргиз ба сари худ роҳ надиҳанд. ин шомилшавӣ ҷиноят аст ва тибқи қонунгузории ҷиноятии кишвар барои он ҷазо пешбинӣ шудааст. фарзи қонунии ҷиноят ва ҷинояткорӣ чӣ дар ҳудуди кишвар, чӣ дар ҳудуди вилоят беҳбудиро талаб мекунад. бо қабул кардани санадҳои меёрӣ, бо таъсис додани мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ, сохторҳои қудратӣ, мо теъдоди ҷиноятҳоро кам карда наметавонем. то он даме ки қишраҳои гуногуни ҷомеа дар муқоимат бар зидди ҷиноят ва ҷинояткорӣ саҳми худро намезананд. бо назардошти ҷалби бештари аҳолии кишвар ба ҷиноят ва ҷинояткорӣ, аз ҷумла ҷиноятҳои хусусияти террористӣ ва экстремистӣ дошта, имрӯз мо як қатор қонунҳоро чикор кардаем қабул кардем. ҳадафи асосӣ аз баргузории чунин мулоқотҳо шомил нашудани ҷавонони кишвар ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои тундрав ва мубориза бо ҷиноят ва ҷинояткорӣ мебошад. ҳар як шахс бояд зиракиву ҳушёриро аз даст надода барои пешрафти ҷомеа саҳми худро гузоранд. гузориши Ганҷина Олимова, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.